ҳаматон ба салому алейкум ҳамватано. айни ҳол мо дар валисаи шаҳри кунибодом ҳастем. камтар бошадам бисёри одамон дидагишоне навор мекунем. ба касе писанд омад ҳатман лайк ва подписатсия карданро фаромӯш накунед дӯстон. ҷуря гӯснох ките секин чазда ревем. Не бай тараф окте. як бена ҳички дидагӣ некун инҷа бисёри одамон нест. чихел шудагӣ ав бена накун. аҳлидин ва алейкум салом. шогӣ чихел нағз раҳмат шукронаи худованд. сивия чихел сивиязо нағзме. ва алейкум салом. сивияш чихел сивияза газентон нағз бошад дарчи рафтан мегирем. бисёри одамон инҷои дидагиш не чихел шудагӣ. ҷабо исраф барем як туғриам айкунем. эсинктиме инҷа банлиси калон связ 26. салом алейкум. ва алейкум салом ҳаматон ба як бисёри одамон дидагӣ не як прямой эфир сати ҳафтам банлиси калон банлисе меҳам банлиси калон инҷа чихел шудагӣ бисёри одамон дидагиш не чақадесим боз одамон набуд солҳои зиёд барои ҳамин прямой эфири ча камтар чихел шудагӣ мебинтам баъди прямой эфир сахрен карда бинем надидагиҳо дар омада дидамгар чағзане бо хоҳиши подписчикои навор